Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ва шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шаби гузашта як муҳорибае ки бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта интизор буданд. Муҳорибаи Ислам Махаҷев зидди Рафаэл Досанос барҳам хӯрд. Оиди чиз Ислам Махаҷев хабар дода гуфт ки Досанос осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Ҳамчунин ин чизро худи Рафаэл Досанос тасдиқ кард. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Зонуи ма осеб гирифт, аммо ма аллакай бе ёрдами асоҳо мегардам ва аллакай баъди 10 рӯз ма спарингҳои худро оғоз мекунам. Ма ҷанговарам ва доимо ҷангидан мехоҳам. Мо аллакай ба роҳбарои UFC гуфтем ки чӣ кор рух додааст ва онҳо ҳамаи хароҷотҳои маро барои ҷарроҳӣ пардохт карданд. Албатта ки ман худам танҳо қарор бароварда наметонам. Ман бояд фикр ақидаҳои мураббии худ ва табибонро гӯш кунам. Мо дар муддати як ҳафта бояд ки қарори аниқ барорем. Ин сол барои ман соли на он қадар хуб буд, чунки ман дар муддати 6 моҳ аллакай дуюм ҷарроҳӣ гузарондам. Аммо ҷарроҳии якум мушкилтар буд, гуфтааст Досанос. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Рафаэл Досанос ва Ислам Махачев бояд ки рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 баргузор мегардид. Аммо мутаассифона ин муҳориба боз қатъ шуд. Акнун UFC барои Ислам Махачев рақиби нав кофта истоданд. Ҳамчунин хотиррасон мекунем ки боз як муҳорибаи калони ин турнир, муҳорибаи унвонӣ байни Пётр Ян ва Алҷамин Стерлинг низ барҳам хӯрд. Ин дафъа чемпион боз осеб гирифт. Шаби гузашта яке аз варзигарони маъруфи тоҷик Аъзам Ғафуров дар саҳифаи инстаграми худ аз бозгашт ва саҳнаи муҳорибаи навбатиаш хабар дод. муҳорибаи навбатӣ рӯзи 4 ноябри соли 2021 дар Москва, навиштааст Ғафуров дар саҳифаи инстаграми худ. Хотиррасон мекунем ки Аъзам Ғафуров бояд ки рӯзи 11 сентябр дар турнири ACI 128 зидди Микаил Силандер меҷангид. Аммо тақрибан 2 ҳафта пеш аз муҳориба варзигари тоҷик осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Акнун ӯ рӯзи 4 ноябр ба қафас бармегардад. айни замон номи рақиби Аъзам муайян шудагӣ нест. ҳамин ки номи рақиби ӯ муайян шуд, мо дарҳол ба шумо хабар мерасонем. дӯстон, шумо бозгашти Аъзам Ғафуровро интизор ҳастен ё не? Метавонед фикротонро дар комментария нависен. Аммо бошад ба шумо пулҳои коркардаи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 266-ро пешкаш мекунем. пулҳои коркардаи Александр Волкановский $492,000, $400,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $42,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Брайан Артега бошад $332,000, $250,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Валентина Шевченко $392,000, $350,000 барои муҳориба ва $42,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Лорен Мёрфи бошад $132,000, $100,000 барои муҳориба ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Ник Диас $516,000, $500,000 барои муҳориба ва $16,000 барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Роби Лоулер бошад $321,000, $200,000 барои муҳориба, $100,000 барои ғалаба ва $21,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. дӯстон, баъзе шахсҳо дар комментаре савол медиҳанд ки барои чӣ ҷанговар шикаст хӯрд, аммо аз рақибаш зиёдтар пул кор кард. ҷавоб оддӣ аст дӯстон. ҳар як кадоми ҷанговар шартномаҳои гуногун доранд. сабаб ана ҳамин аст. агар ба пулҳои коркардаи ҳамаи ҷанговарони турнири UFC 266 назар кунем, пас аз ҳама зиёд Ник Диас пул кор кардааст, дар ҳоле ки ӯ шикаст хӯрд ва ҳамчунин муҳорибаи ӯ унвонӣ набуд. ҳама чиз дӯстон аз шартномаи ҷанговар бо ташкилот вобаста аст. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошед.